И бародар мега, ита эфир сар додӣ. Кай созай, додарҷон, бош, раҳмат, додарҷон, саломат бошед, саломат бошед, бародар, бародари азиз, связь. Салом, бародар, баракату. Ва алайкум салом. Бародаро, связь чӣ хелай, связь? Связь тарбай. Бес. Чикор мекунӣ? Накан охи. Накамон ҷӯшда. Мами хелай, бародаро. Час. Перезагрузка, все будет хорошо. Ҳами хелеш ки намегӯе. Перезагрузка кунем. Магарем, магарем биброем, мо як бор биброем, баъд аз садроем. Ам хел. Алҳамдулиллоҳ, Манчер, худоро шукр, шумо хубен, тинҷен, салому алайкум. Ширинар. Ва алайкум салом, бародар. Ва алайкум салом. Алҳамдулиллоҳ, шумо нағзен, хубен, бародаро. Так, сози бобо дишод. Алҳамдулиллоҳ, бародарҷон. Нечо тамада хидм да чо тамада хидм да бизе ана соси рост мегӯни ки. Перезагрузка. Ҳозир. Ҳозир, ҳозир. Так. Чӣ хел шид? Алҳамдулилло, бародар, алҳамдулилло. Шумо хубен, тинҷен? Бобои лангари, худоам, ё кияни хам хечскисан, ма нафаҳмидем. Кубинем, бародаро, чӣ хел шид? Кубинем, бародаро, чӣ хел шид? Так. Ҳозир соз шид? Муҳаммад Шариф, садқаами номат кина, бадбахт, оли ман сарш накардам. Ма связь соз кестам. Рӯз монте як минут, худо ҷунта бигирад, бадбахт ами метроя. Як гап небояд, як гап гап зани, ҳа? Энно шигир бишавад. Садқаи ҳамин номи нозанинат кинае. Ту аблаҳе, аблаҳе аз бом биафтад, гардани мо бишканад. Алайкум салом, Кулобис, ва алайкум салом, ош. Ош хрибиё, гап нест. Иншолло, брат, иншолло, иншолло ба амри худо. Шерои нар ана ки эфир соз шуд, куҷо меоӣ? Чӣ ғам метӣ? Бура ғам натӣ, бура хуб кун. Чӣ мегӯӣ? Чӣ мегӯӣ? Ғам натӣ, виқ виқ накун. Ку ана ки нав соз шид, бародаро. Ҳаҷара ҳуҷурш кунен. Ус бес? Ус. Так, салом алейкум. Ва алейкум салом, бародар, ва алейкум салом. Шайх, ва алейкум салом. Добра, добра. Хай, биши хаб кун, биши хаб кун, биши хаб кун, хай. Биши хаб кун. Садои Шербача, салом аз Амрико. Ва алейкум салом, бародаро. Салом. Ва алейкум салом, салом алейкум. Связь систай мечаспад. Чӣ хел, абача, связь нав соз кем, шумо мегӯед связь систай мечаспад. Связь ку нав соз кем. Соз шид ҳозир, бародаро, ҳозир связь соз шид, хушрӯ ҳама соза ухи. Аб бача, ине нигаҳ кунед, ине ба худо нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯишон додистай. Ена, ҷоши. Ина нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯишон додистай. Чӣ хел шумо намебинед. Хуб, меша. 100% меша. Нобтиш, часпидиш, нобтиш такаш ба худо. Бобои лангари сози, брат. Алҳамдулилло, худоро шукр. Шумо хубен, тинҷен, бародаро? Соза як. Хаям соз бошад, тамом дигар, главный. Абача, бародарои, бой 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 соати 12 даҳай, бародарҷон. Ҳозир иншолло ба амри худо кӯшиш мекунем. Эне душмон накунем, бародаро, душмон накунем. Ҳеҷ каса душмон накунем. Таваккалшон ба худо. Ҳам як эфир мекунем, бишинем, гапи худмон бизанем, як чақчақи худмон накунем. Салом, бой ҷон, қабул кун. Бародаро, қабул мекунем дар чӣ? Чӣ ном дора? Телеграм да. Дар Телеграм абдурен, ай Телеграма баъди ҷаброин. Иншолло ба амри худо, бародаро, иншолло, ҳо, ҳозир иншолло мезанем, меброрем. Чӣ банем? Лангари як адвокат ётен. Дар кора адвокат, бародаро, ман намедонам. Агом адвокат гирифтен, агом адвокати соз бигир. Ман, бародаро, адвокат надорам. Конечно, бародар, ман ҳамҷа дромам, ки ман бояд кунем, конечно. Бой кайда, лангари? Бой соати 12, бародарҷоно, соати 12. Ҳозир, шерею на, ҳозир тоқат кунетонда, лангари. Сағира девнай чай мега. Лангари, руған чанд сум шида боша ватанда? Ма якҷо медонам охе. Нигаҳ ки, киҷон, ҳозир Нурулло Алиев ба пеш, ба пеш, гап нест. Зинда бошин, шеронар. Нигаҳ ки, бародарҷон, бидро ҳозир дар телеграма ту бидро. Ман ба телефони дигарим, ту мара бигӯ, ки ман дар куҷо бидро. Ман ҳамаша иншоалло чӣ кардагиям, настройка кардагиям, чтобы шербачоане тамошо кунанд. Тез бидро, через телеграма. Нигаҳ кун, через телеграма ҳозир бародаро меброяд, через телеграм меброяд, мега, ки чӣ хел даромадан дар кор. Медорем ҳамаша, иншоалло, чиз мекунем. Лангари, бародар, 5 литр 95 сомон шуда. На, ма, бародаро, мардак гули хела шуд. Тоҷикистон, дар Тоҷикистон ман нестам, ма дар иҷа зиндагӣ мекунам, бародаро. Некак хай сум роӣ мекунам, падару модар дар сум роӣ мекунем, хеле мечим, ягом хеле чин, ягом хеле ин масъалао кати рост вақтам намеёб, ма гап занам. Бира, ҳамуҷа мон чӣ мара қагамети. Бобои лангари, аз барои Аллоҳ дӯстат медорем. Зинда бошӣ, шери Аллоҳ. Алло бараката, Тоҷикистон ба пеш. Гап нест, зинда бошем, бародаро, гап нест. Алло бараката. Чӣ мегӯе, бача, чӣ мегӯе? Чӣ мегӯе? Гам нату, гам нату, мара. Лангари, дизда ҳо ҳова. Э, имрӯз зангм заданд, ӯ диздака ҳова, бародаро, ӯ диздака ёфтем. Имрӯз ваъда кард, ки ана мерам пешам таға, мерам, гуфт, ҳамуҷа кор мекунам, сумша мегардонам, метум. Гуфтум, хай, тамом. Гуфт, ман хел кикни мардак бори, мо ани мардакем. Гуфтам, намедонам, не ки рафт, нарафт, дигар намедонам. Ба худо, ман рости гап, бародаро, яда кор доштам, берам биромадам, ина нав дуромадам. Гуфтам, эфир сар битам. Ҳоле чӣ мекунам, уточнить мекунам, ку мефаҳмам, ки рафта ё ки нарафта. Лангари, бародар, роди Фарҳод, бародар, аки хаям хеле аҳамият шудату. Шериало хак душмон мекунана, бад мекунана, аҳамиятш натен, шериало. Хая кам хелеам чӣ кор кунем, чӣ кор кунем? Садсолат кунад. Саломат бошем, бародаро, саломат бошем. Бача куҷо шуд? Так, бародарҷона, як минут бестин шумо, як минут дозе. Хуна бара, чӣ ғавети мара? Бой кайсар мешавад? Соат 12 да, бародарҷоно, соати 12. Э, бача, сози, тенҷи? Сози, хуби, саломатӣ, хуб, тенҷ? Бачора до салом бугӯ. Ана ку биги, ку чи ки хеле чӣ кан дар кор, эфира сар битем. Охи бой даҷа, бародар, гуфт, ҳозир медром, гуфт, ҳамин харҷкезам ба шалок надромесо, натонист дромада. Фаҳмидум, соат 12 да. Ай куҷо, шутоби амурат вай кан дар кор? Хоб, тайёр мекунад, тайёр накарда, каша тайёр мекунад, медроид телеграм ҳамон ҳамонҷа ё копирмиш мекунӣ, нори дар ҷо ё ки медроид дар прямой дар ютуб мебинӣ, блок мекунава. Через телеграм охир? Телеграм. О, не, то есть То есть нигаҳ, фақат через телеграма медрои тамошо мекунӣ ё ки через чӣ? Через телеграма медрои тамошо мекунӣ, чӣ кона мекунам. Агар ки прямой эфир як телефон дига хеле экран запись меорам, мемонам ку, ҳамаш блок мекунам. Э, не. Короче, бародарора бигӯм, ки через телеграма мешидаам хел. Через телеграма, бародаро, фаҳмиде, через телеграма бидроед. О, нигаҳ ки хочи е марда хурӯз момте аба ча рӯз монети мехӯрам дар амуҷаш пушав дора. Ҳоз, бародаро, шерои на рози ҳал мекунем. Ҳозир нигаҳ ки, хоб, нигаҳ ки, ака, хо чизе кишид, мада сразу бугум бо. Ҳозир ман медонам, агар ссылка ро тайёр карда боша, мефартом дар ссылка ро. Тамом, гап нест. Хоб, майли. Паҳлавон тиҷе. Лангари овозод овозод. Э, ма бародар, бача аташа худо ҳамин қахфай мезанам, ки э мардак хуб, рӯз мо мети бишинем ҳамиша сарам. Э бача, рӯз мо мети бишинем 12 Москва. Ҳо, бародаро, ҳо, саломат бошем, бародаро, саломат бошен, алло баракатум та. Лангаре, ҳамин кори Муҳаммад Лангаре, ҳамин кори Муҳаммад Иқбол Садрдин чӣ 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 хеле нафаҳмидам, бародар, нафаҳмидам. Ой, Лангаре, ҳамун ҷасад соҳиб шуд. Не, бародарҷон, не, наёфтад, не, ӯ бародара на соҳибош бироман, ҳеҷ комш набироман. Не, бародаро. Э, мардаки хуб, рӯз момуте лангаре, ҳамун лангаре қатима мезанӣ. Э, не, ҷура, ман зур нестам. Саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ, бародар. Бой кая? Соат 12, бародарҷон. Шумо куҷои Тоҷикистон? Ай, Тоҷикистон, шерина. Лангари, чӣ ба ҳамита проблемаҳои занакҳои меброрӣ, не ки нак обрӯи занора нарезон? Чӣ проблемаора, нафаҳмидам, бародар, чӣ проблемаора, ту чиро гуфтисе, бародар, нафаҳмидам. Бародаро, ман ҳоли худам ина мерам мекунам, худам мерам, насиб боша, мекунам, иншолло, ба амр ахдоли ман худмани мерам мекунам. Пересадка барои мӯи сар мегӯем, бародаро. Бой дар кадом канал мешавад, бародаро? Ҳозир, ҳозир ки биганам, ман мегумтон. Ҳозир ждать дорам, ҳозир гуфт, ки занг мезанам, мегумад. Извини, бре. Так, бойкая. Саломат бошен, херои нар, зинда бошен, гап нест, алло баракатон. Шаҳбоз, саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ. Бой кая, бобои Лангари? Бародарҷоно, бой, так, бой соати 12 даҳай, бародарҷоно. Ҳозир ман бародара чӣ кесам, ки кӯи бародар гуфт, ки ман мегумад, ки масалан соати чанда. Агар через телеграма боша, ман мегумтон, ки бародаро, через телеграма. Агар через чӣ боша, бародаро, через эфир боша, мегумтон, ки через эфир. Через эфир ба фикрам, ки навряд ли, бародаро, ба хотире ки Эфир чӣ хелай, бародару? Эфирда жалбат мезананд. Таколи ба 12-ра вақта якв. Ассалому алайкум, Ангари суди шеринар, саломатит хубай? Ва алайкум салом, алҳамдулилло, бародар, худ хуби, тинҷи бос, бародар, алҳамдулилло. Ангари братан, чӣ хел? Алҳамдулилло, худоро шукр, шумо хубе, тинҷи бой? Ангари нара, шеринара, саломат боши, шеринар, саломат боши. Дар Телеграм лангари шинохтум, аём додари Раҳмони, додари ака бой. Салому алайкум, сӯзи хуби? Риша намегирим, бародаро, местай шудам хел. Ҳо, бародаро, бой дора, ҳо. А бача, биё, рӯз номите. Чӣ мегӯй? Чӣ мегӯй, ғаметӣ? Бача вай дар пешам трах прах дора. Мега, чӣ трах прах дора? Қарор намешинам. Эй, мега, чӣ трах прах дора? Қарор намешинам, мега. Мега, чӣ трах прах дора и бачаят, мега? И бачаят, мега, бой дора, мега, трах прах дора. Салому алайкум, лангари. Ва алайкум салом, бародар. Алайкум салом. Ғалтиди, ҳеҷ кор намекунад, калон мешавад, хест. Ҳаво кали, бобоҷон. Ҳо, мешава, айму биромадай ку, бародаро? О, биромадай ку, ҳамо моҳ часпондагӣ биромаге ҳози ку, бародаро. Ангари як барока дарак шава, биё, шербача бояд сар бишава то не, не, вале соат 9:21:38, вале 9:38, бародаро. Ҳозир, бародаро, ҳозир, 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 ҳозир. Бобош бой худат каяй? Хати ки? Чо кардӣ? Дини паҳлавон даромадам, занг задам, бардошт телефонша, ссылка намонда. Вал тишина ҳая. Саати 12 хто медонад сар шудан. Дербо мешава ки сар шудан, а? Шавайнози ҳаминҷа фейкови флубо чи фирдагиян, боёи кадом вақт наша фирдиян ҷомойро. Ам задам, истезам, истезам, ҳамаям вом броместан охи. Кортон мардума гуфтам, ки ссылка донем бардум, иқад кортон гуфтам, нашид ссылки омӯзиши ютуб ма фиридам. Гуфтам, ҳаминҷа боям ки намо фикрасам ки меонем. Не, ҳозир нест. Ҳозир прямой эфир кардам, сурати бои нурлора мондум. 300 ка, 400 ка. Эй, э бача, уй биханҷа, бирав хона, бира. Э бача, бирав. Ку- Яндекс, Яндекс хубаё, ҳо. Ман пасони ҳамин тамошо мекунам. Ай каналҳои ютуб бихеди, а Яндекс модиам прямой эфир подписаться кунед, подписаться кунед, лайк монед, мега подписчик зиёд шавед, як 5-10 минут ки дуруст эфирша Маҳкам мешавад. мекунам, бефоида. Не, не, ҳозир биёвемш, через телеграма мекунем, иншолло. Мешавад через телеграм. Ҳозир биёвемш, ҳозир биёвемш, через телеграма мекунем, иншолло. Қатъи Эсен Шарипов бой каяй? Баги ташкилеш ки, Фаридун, ина ма тайёрам. Шумо кайсадан. Душмон мекунанд сағиро, чӣ меқа душмон мекунанд? Ҳамин хела гап нест, майли, шерина. Хуб, майли, хуб, бардарон, телеграма да парто медроен, телеграма да мепартом ҳозир, ҳозир телеграмара мепартом, бародарҷоно, бидроен. Чӣ мегӯӣ, қаба, чӣ қағамам додӣ? Э, ба худо, тамаме. Э, Абдулло, биё, ами биё, ами мардак, вой, биё, ами амонати ширинар. А бача, чӣ хели мардаки ту? А бача, чӣ хели мардаки ту? Так, ҳозир так ҳозир закрепить мекунем, эна, бародарҷоно, закрепить мекунем телеграмара, телеграм да бидроем, бародаро. Ҳозир так ҳозир закрепить мекунем, эна, бародарҷоно. Чӣ хелера кунем, ака? Копировать кардем телеграм. А, не, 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 и аиҷа будаста. О, тамом, бародаро, дар телеграма на ки бидроена, телеграмара партофтум, бародаро, телеграмара партофтум, бародаро, бидроена кв. Калангари хати комментария чиҳо меҷангад? Э, не, не, чӣ ба, бача, комментария чиҳо чӣ ба? Хай, комиш душмон мекунад, душмон кунад, комиш ки мақсад ҳурмат эҳтиром мекунад, хуш ба ҳолаш. Дигар чӣ бигем, бародаро? Ангари бародар, барои чӣ чанд блогерҳои дигар тура бад мебинанд, масхара мекунанд дар каналашон? Бародаро, ҳамин кадомеш ки бад мебина, кадомеш ки мақсад намехоҳам, мардакам янай пеш гап зананд, дигаиш хеле бад мебина. Салому алайкум. Ришаки бой соат чанд? Соат 12, бародарҷоно. Ҳозир ҳамин чӣ кишид, ман сразу, иншоалло, ба амраи худо мегумтон. Бародаро, аба ча бизанед, лайкотона бизанед, шиштаге дар ҳамҷа намезанед, бизанед ки паҳн шав. Ҳозир як тиш медра, мега ки ай киҷош бидро. Ассалому алайкум, галангар. Ва алайкум салом, бобош. Дарди сарта набидем. Сабр, саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Бародаро, поён дар телеграма, телеграм да бидоред, кадомед ки тор биромаданен, мехоҳем дар иҷа гап занед, марҳамат, бибурем, бародарои азиз. Телеграма чӣ хел обуна шавем? Алишер бародар, ина поёнда нависондагия кабутак. Нигакам кабутак дар медуре, бародарҷон. Шоб худаш дуруни телеграма мера. Бой али али нол чор, али нол чор, бародарҷон, соати 12. Тағаб хон аймара 12 Тоҷикистон. Чел Тоҷикистон аймара нафаҳмидам, 12 Тоҷикистон. Салом, ва алайкум салом, бародарҷон, ва алайкум салом. Шерои нар, ҳамин болои экран да ду бор бизанед, худаш лайк мешава, меравад. Акай Лангари, бачат чанд сола? 1 сола 4 моҳа. Бобои Лангари, оли ами тикток да ҳастӣ? Редко, редко, бародар, редко. Ну, медроми, хеле тари чӣ намекунам, хеле медромам, редко, редко, хеле чӣ мекунам. Бош, зинда бошӣ, шӯхӣ мекунем қати нана нарош. Зинда бошӣ, шери Алло. Не, медонам, бародарҷон, медонам, ки шӯхӣ мекунем, барои ҳам бешӯхӣ ҳам жеку намешава ку, правильно. Акай Лангари, дар Россия ягон кор меёбӣ? Дар Россия Лангари там бой тамошо мекунем. А бача, чӣ ба тамошо накунем? Чӣ, ман мардак нестам? Э, бача, эй, э, мардак хуб, эй, иш мегӯяд ки. Салом, Лангари додар. Ва алайкум салом, бародар. Гап нест. Салом алайкум, бародар. Насчёти граница вазъият чӣ хеле? Ҳичи, Рома бародар, мераванд, меоянд граница. Иншолло, ҳама тинҷа, мераванд, меоянд. Умар бародар, не, олиам ҳаст ҳаму хела, рости гапа гум, ҳаму хела ҳаст, ҳаму кашокаша, ягон майда оли хуб шидагӣ нест. Ҳаму хела, ҳаму чи хеле ки ҳаст, ҳаму хела, ҳаму боз баъзеш кашокаша, ҳамитари дай хеле ҳаму аэропортҳо ани оли хуб шидагӣ нестанд. Дар каналами шумо эфирро тамошо кардан мешавад? Агар бибро бишава, ҳозир ман ҳо, бародарҷон, чӣ ба, иншолло, ба ҳар мебурам. Э, бача, ҳолабай сари қаври ман медроё, намемонем, мо як чақчақи худмо накунем. Бешава, раҳмат, моненам як чақчақи худмо накунем. Но шукр бишава, қатъиам курот. А бача, ранги чӣ гап зестему? Хай, рост мегӯм, хай, як бор киштемаш, бифаҳму, хай, эфир демоне, як чақчақи худмо накунем. Ҳамин бидроем, дига фақат сбор ҷамъ кунем, шеринар. Салому алайкум ба ҳама. Алайкум салом. Ҳамин як чақчақ худмо накунем, а марда хуб, ма ҳақ надорем як чақчақ кунем, як бихандем, як шӯхӣ кунем? Хай, як рози дидеста худам. Охам худат нигаҳ кун, ҳамиҷа чанд кас ай ҳамиҷа. Хай, соз нест, чӣ кориш кунем охи? Ира ман накардамш хеле. Биё, набиём дигар. Ма дар ким ҷои дигар ба пагара, иншолло, не, пага не, як ду рӯз пас да, иншолло. Як рӯзи душанбе кор дорам, Калуга мерам, кор дорам Калугада, баъд мегардам, меоям, иншолло, ба он. А? Ягон каса майли майли нагуфтам, ҳамин хеле як меброё, гум мешавад, меброё, гум мешавад. Хай, агар гуфте ва бача, а бача, а бача, биям, бародаро, хади чахчах кунем рӯз мо дата бумарам. Э, но хай, там бародари, майлу, хай, бо як чахчах кунем, баъд бо ишоло бо дальше бо чӣ. Мо хай намин Калуга мерам, али Симон, баъд ишоло чӣ, баъди эфир гап мезанем, илтимос. Соатҳои сари қаври ма, а бардар, хуб, мо кор мо накунем, баъд гап мезанем. Ҳамон коромона буд ки бо ишола гап мезанем. Ба номи Алло қасам, иққа якравӣ. Э, мардак, хуб, а бача, мо нами эфир даем, бачаҳо қа чахчах кунем, илтимос. Ва алайкум ассалом, салому алайкум, ҳама каса хуш омадед. Ай, майли, охир мекунем, ҳа, мардак, хуб, рӯз мон бите. Айби худ, айби ман не, охир. Чанд бор гуфтум, а чанд бор гуфтум, инаво ина ису кардӣ, усу кардӣ. Э, бача, а бача, биё, хай, ҳози ҳами гапҳомона гап занем, паси эфир ба чӣ мекунем? Хуб, майли. Хуб, майли. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум ассалом. Насиб, хеле саломатӣ, чӣ хел? Алҳамдулиллаҳ, кас шумо созен, хубен, саломатӣ хуба. Насими Фархорӣ, бӯи гул ояд, бӯи гул, ғамчаи гулгул биёяд. Саломатӣ, чӣ хел, коро хуб теш? Худоро шукр, алҳамдулиллаҳ, касо шумо созен, хубе? Алҳамдулиллаҳ. Фарзандако чӣ хела? Ҷияни мо чӣ хела, ҷияни мо? Ҳамҷо омад, ҳамара кандем, ҳамара ҷазир кард, бір рафту хона рафт. Алҳамдулиллаҳ, худоро шукр. Хела, чӣ хела дигар? Худоро шукр, алҳамдулиллаҳ. Ақиби зиндагӣ. Беҳтарин мешавад. Бобои лангари шива блогер, якдигар якдигартона пас мезанен. Аҷаб дунё, бародар. Ман медонам, шумо кира мегӯен. Шумо ҳамин нигаҳ кунед, ки тӯли чанд қашид ман ҳамин хап карда истодагиям. Ҳар як кас барости худаш далил дора, ҳар як кас барости худаш метавонад, ки видео кунад. Ба ҳамон хотир ман чӣ хел бигӯм, бародаро, ман ҳамин хел саграе ҳастам, ки одама як бор видео кардам, аввал аввал хелиш мекунам да, мегӯ: «Мардаки, биё, мардакона гап занем, пас ай экран гап занем». Барое ки ин масъалаи интернет ҳамин хеле ҳастае, ки, бародарҷонон, ман мисол дар интернет худтон мебинем, ки ба чӣ коро машғулам. Не ки кӯшиш мекунем, ки як кас раҳмат мига, як кас мақсад миннатдор шава, як кас мақсад дар ҳаққам дуои нек куна, як кас дар ҳаққам дуои хуб куна. Кӯшиш мекунем, ки як кори хуб, яъне да, на ин ки дашнома, ҳақората, кашокаши, шапошапа исусм. Ман ҳеҷ чиз дар кор нестам. Ба ҳамон хотир иш мебуроя, провокатсия мекуна, уш мебуроя, чиз мекуна. Ҳамин мардак мардаке ҳастае, ки меоя, ай пеш гап мезана ё ки пас ай экран корша ҳал куна. Шарт нестае, ки дигар любой корта бигирӣ, дар интернет бипартоӣ. Ӯра ман мардакӣ мегӯм. Биё, ма дар эфир қатъи ма разбор кун, қатъи ма шапошап кун, ин аз рӯи мардакӣ нест. Дар мо эфир медорӣ, разбор мекунӣ, шапошап мекунӣ. Нами эфир Насим да бибуро, қатъиш разбор ки, шапошап, душмон ҳақорат кунӣ якдигарта ё ки намедонӣ, душмон ҳақорат не, просто ҳамин гап занед дар ми эфир, ягон темара гап занед, дар ҳамун ҷо ҳазор кас очаву гулак зана, тамоми чиза дашном ҳақорат. Барои ҳам қадар барои чизо мада дар кор нест, бародарон. Ман марде ҳастам, ки кадомиш ки боша, фарқш нест, пас экран занг занам, га: «Бародар, ман намихел, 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 чӣ коршон кунам?» Нами хаб кардем. Он оли ӯ рӯз гуфтам, оли ӯ рӯз гуфтам, ҳаҷ мерам, ҳоҷӣ мешам, ишоло ба амр Худо. Мардак гирифта бировардааш дар эфир: «Оли ту ҳаҷ бира, биё, баъд ма коротра мебурам». Охи, ки мара қад ягон хонагитон қапидае, ки мебурӣ? Ман ҳайрони туи, ман намедонам, ту мара намедонам, қади ки қапидае, ки мебурем? Охи, ман чизе ҳастам, ҳамун хел мемонам. Якумаш. Дуюмаш, ки инсон вақте ки хонаи худо мерава, он ҷоҳо мерава, меояд, бояд кӯшиш кунад, ки дальше больше бо якбора пешравии хуб кунад, яъне ки роҳи ҳақ набоша, роҳи рост набоша. Ман намедонам, баралқа ҳастай занакча, ҳастай мардак. Ман аз мо мардакошам, мардакам ҳама паса экран любой чӣ қати, фарқш нест, гап мезанам любой. Дар забон садқа. Рафти ку ҳатман дар ҳаққи ман дуо кун. Иншоалло, ба амри Худо, иншоалло. Рафти ҳатман дар ҳаққи ман дуо кун. Иншоалло, ба амри Худо, иншоалло. Инам хеле бобои лангари ҳеҷ. Не, бародаро, эфир чия охе? Эфир даромада наметавонанд, бародаро, даромада наметавонанд дар эфир. Лабай. Мошалло, беҳтарин. Бародаро, дастгирӣ кунед, дастгирӣ бениҳоят хуб, мақсад якдигарро дастгирӣ кунем бо иншоалло дар ҳаққи кунем, ки насиби хона. Алайкум салом, бародар. Во алайкум салом, бародар. Меша, раҳмат, шумо назар хубед? О, бародар, эфир даям. Че нас. Чӣ масъала шуд, бародар? Иншоалло, иншоалло меша. Сабр, сабр, ҳама фақат дуо кунед дар ҳаққи мо. Иншоалло, дар ҳаққиш дуо кунед. Кай кай? Душманот месӯзада, душманои бобои лангари месӯзад. Не, ма адвокат, ма адвокат надорам, ака. О, не, надорам, фенар, адвокат надорам. Ягон адвокати орус биёбем, бародарҷон, ягон адвокати биёбем, ки ҳамин кор дар муҷа шидагӣ боша. Ай Москва ба уҷа шумо бурданда беҳад қина. Ягон адвокати дар му ҷои шидагӣ, ай ҳамуҷа ягонта вақфат биёбем, оно гафшон иш дар иш мегзарад. Фаҳмиди, бародар? Чем и хелио ай ниҷа мегири, мебари да уҷа, корот нол мешава ку, корта буд намекунанд. Ҳар як ҷои худша дорад, шернар. Амо ам қати следственный комитет, қати амо отдел, қати ҳамаи амо ҳамин хел созанд, вақте ки ай муҷа мегирӣ. Фаҳмиди, бародарҷон? Мақсад яъне ки общий язык меёванд, иш қати иш общий язык меёванд. 208 нафар шуда, бача, 208 нафар. Намедонам, ман, бародар, намедонам. Бизане як донаи лайк, бизане, бача. Медонам ки ҳама хеле. Як донаи лайк ба хотири ма бизанен, эфир бидроянд мардум. 250 нафар шудем. Бизане як донаи лайка, бизанам болошта, як борим хе биза, худаш лайк мешавад. Як борам хе болошта биза, лайк мешавад. Э, Насим, хеле шеринар. Худоро шукр, ака, соз нағз, алҳамдулилло. Коро чӣ хела? Коро чӣ хела? Чӣ навигари? Тинҷ, як ду рӯз буд, мазза набуда, тасб кардем, бо ҳуймон дода ҳарчи дар рӯи Алло. Ҳо, бача, таша худо куша, хидмам, хидмам ами хел да. Бизанем, бародаро, як донаи лайка бизанам болои экран да, як донаи бизанем, худаш лайк мешавад. Чира? Иншоалло, 54 шид, 54 бизанем, қатори ҳами чиё шавад. Дусад чанд нафарем, бизанем як донаем болои экран да, ябуринем хеле бизанем, хеле бизанем, медроя худаш автоматически лайк мешавад. Эй, гап то надорам, ба худо, сухана намешкан. Эй, гап то надорам. Ина 58 чи, э, 62, гап надорам, шерои нар. Э, э, насиб дидӣ, э. Иншолло, бобош, нигоҳ кун, мерава, иншолло, 62 шид. Бегӯ, ҳози мепара, ҳа? Э, Насим ака, та дигаи охи бо, э. Э, бобо. Ягон бор як ба як задагӣ ҳастӣ дар ҳаётат, мардак войланг? Ап, сағира, девонаи, ма то ҳозира мезанам, ту маззат неста. 60. Э, бобош, дарак дорӣ? Чира? Дар Радиои Озодӣ хеле таърифм када, ғайбатм када. Тра инҷо тра қапидан овардан уҷа? Моро ҳисоби ами чи блогерӣ чимон бурдан, хуҷоби гарм, як 7 рӯза буд, 8 рӯза мо ҳамунҷа дамгирӣ рафта будем, хонданӣ. Рафти, дамаш гирифтӣ, ҳа? Рафтем, дам гирифтем ҳамунҷа, омадан, хай, съёмка кардаму савол додем, ба саволошон ҷавоб гардондум. Яъне дар Ҳадди Озодӣ баромад кардиста. Ханта, ягон медалат надоданд? Не, я чӣ медодан, ифтихорнома додан, сертификатм доданам, хеле додам. Беҳтарин мешавад, беҳтарин, беҳтарин, қандо табза. Айдасмон биё, мекунем, бобош, чанд қад биё, айдасмон мекунем. Бале, алейкум салом. Бобош, насиб боша, кай ҳаҷ мера? Насиб боша, кай сафар, сафар ба хонаи худо? Ҳад охир чӣ дар рекламат бой Нурулло Алиев? Шаҳзод, Шаҳзод Аминов, бародар, ношукрӣ сари ҷинҷилат бишавад туро. Охир хай, мо ба ҳамон мақсад ромем, ки охир сар шава, ҳамакаса дар якҷоягӣ тамошо кунем. Баъд шарта ҳамин ягон гапи пасту баланд бизанӣ, охир ношукрит бишавад тура. Аҳамият нате, бобош, аҳамият нате. Охир дилхар, охир мардаки хел гап намезанад. Мард бачаки дуромад, мегӯяд, ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бо як умед дуромадӣ, оҳ, ака, мурди, ҳамин як эфир ма ҳамин дуромадан дуромадӣ, намедонам, миллион расход кардӣ, сумат сум расход кардӣ ва ҳамин эфири ма дуромадӣ. Хай, дуромадӣ, маъқулат набошам, хел бо мерай, охе ношукрӣ такунем тура. Лайк пам шава. Салом, ака. Алейкум салом, бародар. Аз давлатҳои корона қарздорам, 260 ёрдам на. Ба худо, ҳамин шумо мара, эй, ҳамин бародаро бисёр занг мезанам, мегаем, золотой корона қарздорам, як борам намекунем. Мегӯ, бача, ба худо қасам, қаври мара қаври тра мекунанд. Охи накунин хеле, охи нагирин қарз, бародарҷон. Агар ба қарз боша, и ними марди мусулмон қарздорай. Салом, лангари. Ва алайкум салом, бародар, ва алайкум салом. Ои, як рӯз дига мара занг зада, барои ҳамин чӣ коре ки қарз дорем, гуфт, мара видео на ки ма қарз мабутум аз суми банк. Гуфтум, ман хел мутавозир аз суми банк қарз дорам, доде ки метумоши на кор мекунӣ, метумош. Гуфт, хай, мара видео. Насим, инҷа бародаро салом гуфтестанд. Ва алейкум ба салом, салом алейкум. Лангари, руд сафед, чӣ ба телефонта намегирӣ? Телефон ман мегирам ку, шер на, телефон ман мегирам. Ба худо, бисёри бад занга мезананд. Хайм, канса на кансум, камтар маззам гирехта буд. Дига ҳамин саломатӣ чӣ хела? Ҳозир камтар гриппи сахт омад, чӣ хеле шида, чӣ хеле шида да. Та ку, бародарои азиз, ҳозир бесен, э, бача, ку ки медона, бо ҳамин боя чӣ хеле биёвемаш? Бой соати чанда гуфтам имрӯз? Соат тоҷикистон 12 гуфтам, 1 гуфтам. Иҷа 12, ҳа, иҷа 12. Бале, бародаро, дар ҳаққи бародар дуо кунед, ки Худованд ҳамин якум раунда бубуроя, ҳамин занашда. Дар ҳаққи бародар дуо кунем. 66. Э, бача, одамои навдурона бизане, ама як донаи лайка бизане, на, бача, ягон ҷо кам намешава, иншолло. Так, ҳозир шерои нар мековем, иншолло. Шоубой. А бача ку Шаҳбоз ҳози куфтесем. Охи, Шаҳбозҷон, сар нашида, бародар. Сар шава, ман чӣ кунам? Сар нашида. Шаҳбоз, бародари қандам, сар нашида. Мо ма мамура чӣ кестем? Ина суратошон. Иҷа ҳама ҳами телеграма гуфтеста. Ношукриз пушава, телеграма гуфтеста. Ҳамаш телеграма гуфтеста. Телеграма гуфтеста, телеграмада чӣ кунем, бародаро? Телеграмада бигзарен, иншолло ки ёфтумаш. Оле 2 соат вақт аст. Диди, 2 соат вақта, ё. Оле 2 соат вақта. 2 соат барои оқа чақчақ мекунем фақат. Ангари эсем Шарипов чӣ хеле одамай. Э, ака, намедонам чӣ хеле одамай, чӣ хеле одам нест, таваккалш ба Худо, бародарҷон. Гарани бача. О, гарани бача. Гарани бача. Бой соати 2, бародаро, ба вақти Тоҷикистон, ба вақти инҷа соати 12. Акал ангари 2 сол шид, бепатенам, бекорем, дар кор намегирӣ, выручать кун, брат, вазъиятҳо вазминай. Шери нар бидаг, як ҷо бид, мақсад бедокумент мегирифтанд. Рӯзе ки ҳамин шӯриши ғавғош дохтан, дига уҷам намешавад, бедокумент уҷа намешавад, бародарҷон. Уҷа ҳама ҳозир телеграма тамошо мешавад, Яндекс. О, о, Яндекс, о, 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 Яндекс, Шаҳзод баро. Сафаров Эмомиддин, ҳо, ба Худо, ҳо, тайёрам. Бой соати 12, бародарҷоно, соати 12. Бобо, шумо масъаларо ҳал накардӣ. Кадом масъаларо? Масъалаи видеора. А, масъалаи видеора мекунем, чива намекунем, шумо мекунем, шерина. Бародаро, ҳамин Насима ба Худо дастгирӣ кунед, шери нара ин бача. Ҳамин бача оле мебура, мерава, баъд пушаймон мешед. Ҳамин бародара дастгирӣ кунед, мардак бори, бародаро, шери нара. Мардак борда. Иншолло ба амраи Худо ягон рӯз ягон хел хеле ягон хайповни мегиримш да. Бигӣ сараш бирава. Иншолло ба амраи Худо нестим ки охи ягон бугум ки як се чортам бизан. Нурулло мезана. Ҳо, иншолло ба амраи Худо мезана. Иншолло ба амраи Худо баранқа шероина даақш дуо кунем. Даақш дуо кунем, иншолло мезана. А бақуввата. А бақуввата, алҳамдулилло, уг соза. Сағира хоксора, иншолло ки гамаи Худованд туғриш мебаранқа даақш дуо кунем. Шероина иншолло ба амраи Худо мезана, иншаалло. Салом. Салом. Насим мега, гап зан ку. Шуморо гӯш кардистам, акам, худат сухан ки. Насим мегӯ, связи шумо аз связои мо да соз будастай. Интернетам 110 сума. Мо ҳошта 110 сум. Ҳа, бача, 110 сум чия, шерина? Ҳеч нест, одам сумдор да ҳеч нест. 110 сум чия? Инами та мара занг. Ман 110 сум да мегабайт мехарам, мегабайт мехарам, бо хе интернет. Я моҳ мебарад. Не, я да ямо ду бор мегирам. То да ямо ду бор мегирам. Хай, хай, 220 сум. О. О. Бародаро, соати 12, шерои нар, соати 12. Салом аз номи бачаҳои развилкаи ноҳияи Восе. Ва алайкум ассалом, шерои нар ноҳияи Восе. 300 нафарем, бародаро, ақаллан, ҳадди ақал 150 та лайкш кунед, дар шумо садқа. Илтимос, одамое ки акай эсм ё одамое ки лангари кунковӣ карда ҷанг э ино монем, гуфтам, охир нигаҳ ки, бародарҷон, ҳамин нахонем шуд, чико накунем, чико мекунам? Ҳеч ко бинависонанд, ҳеч гап некун. О, бародаро, бой ҳамин рӯзай о. Акай Насим, акай Насим, чӣ хеле? Меша, раҳмат, соз наз. Акай Насим, соз. Худо ба шукр. Эй, Насимбой, Насимбой, Насимбой. 400 нафар, абача, якдонаи лайк бизанем, боло ҳами экран да бизанем, лайк мешавад. Ами болои экран да ами ду бор мезада. Ду бор бизанем, лайк мешавад, абача, бизанем. Соат чанда, Муҳаммадҷон? Бой соати 12. Таға, чӣ хеле? Салому алайкум. Алайкум ассалом. Сози, хуби, тенҷи, саломатӣ хубай? Бизанем, ҳама бародаро, ҳама каса якдонаи ҳами лайка боло экран да нимга ду бор омада ку, бача. Лайк мешавад. 78 нафар лайк задага, бизанед, бародаро, дусад чанд бача омад. 300 нафар ино. Ақаллан 200 нафараш кунем лайка. О, таға. Додариҷон, хеле саломатӣ хуба? Меша, алҳамдулилло, худоро шукр. Шумо хубед, тинҷен? Омада ку, бача. Хизмати шоҳона кард, шоҳона хизмата худат кард. Гап нест. Омада ку, бача. Ҳамиҷа ёнбош ай. Бригадир гуфт, ки дед гуфт, 2 сол шуда хунат нарафтай, бирая фарзандакота бин. Ман пули ҳами инсона, ҳами 90 ҳазори ҳамира ман метам. Бизане, бача, як донаам боло экран да лайк бизанед. 84 таши. Чи, ана, бародариҷон, ана, чи бригадир гуфтагие, ки мақсад ман ҳаму ана пулат метам, 2 сол шудата, мақсад, фарзандакота надида, ҳаму пулат ман метам, и ҳамиҷа кор мекунам, мана расчёт мекунам. Хоб. Гап надор. Ҳамун пулат насиб карда боша, пага метамад, билета прямой мегирам, пага роид мекунам, насиб карда боша, пага чӣ қати боша, бега ё ки рӯзи душанбе ва пага иша. Хулоса, ҳамун билет кае ки буғалта, ана ҳамин инсон гуфт, ки ҳами пула мана метам, и бача кор мекунад, дар давоми рафтагита мана расчёт мекунам. Гуфтам, бародариҷон, хизмати шумоам шоҳона, хизмати шумоам бародарона, гуфтам, раҳмат, гап нест. Короче, сума метанад. Сума ҳами бригадир гуфт, ки ман мақсад Хотири ҳамун фарзандракот бира, хабаршо бигӣ, мақсад қатиши хурсандӣ ки бо бигӯяд, биё, мақсад. Ки кай метавад сумта? Ана пага дар як инсон ҳамун пула доштааст, ҳами бригадир, пага насиб карда бошад, занг мезана, ҳамун пула меорам, ба мана метиҳам, бо ҳами худаш билет мегирад. Билета ҳамун дӯстои худам, ҳамун рафиқое ки худат авиакасса дорӣ, иншолло ман зангиш мезанам. Иншолло. Баъд таға нигаҳ кун, ана кайда бад раҳтӣ? Ана насиб карда бошад, оли пага агар чизе ки кор решад шина, решад шава, пула бигирад, ана насиб карда бошад, ана зангат мезанам. Оли агар пул дар дастам зад, пула ки гирифтам, бигум: «Бародари азиз, ина ман пул дар дастам гирифтам, пулма ана ина ҳаракати билетгирӣ дорам бай пагара ёки ба ҳамин бегаиёра». Ҳатман хабарат мекунам. Тамом, гап нест, фақат. Лекин як дидану як миннатдоргӣ бояд диданам дар кор аст шуморо. Биём, иншолло. Як вохӯрӣ сахт кардан дар коре, ки худо медонад, аки кори парвардигора бо гашта омадан ман ёки и дар дасти худованд худша, оё мо мегардем ё намегардем. Ана барои ҳамон як дидана дар кора як. Иншолло, иншолло, тағаввули кор борад буд шава, худо хоҳад, миём, иншолло, гап нест. Иншолло, ман зангат мезанам. Хоб, гап нест. Дар дастам бизана, ҳамун бригадир биёра, ботия дар дастам бизана, ана маслиҳати билета бикунем. Бояд пага, пагаи дигар ҳамин прямой, ҳамин телефон қатӣ билета туғӣ мекунем, иншолло, ба ҳамун дӯст, ҳамун дӯсто қатӣ, ҳамун рафиқое ки мақсад номрои шуморо додан, ҳамо авиакасса. Тамом, иншолло, ҳал мекунем. Гап надорам. Худо нигаҳбонат. Гап надорам, бародар. Ҷаҳон миннатдор шудам, ду ҷаҳон. Гап нест, аға, гап нест, зинда бошӣ. Мана хурсанд карда парвардигор, як амр ҳамта сира хурсанд кунад. Гап нест, зинда бошӣ, алло баракат. Беҳтарин, ин беҳтарин савоб пеши ана парвардигор. Иншолло. Насиби ҳар банда намешавад ин савоби калон. Гап нест, зинда бошӣ, таға, гап нест. Хоб, тағаҷон, бо иншолло алоқа мекунем, гап нест. Ба худо, ҳамхелӣ хизмат кардаи ку халқа худованд нур дода, худованд теғи забона додагия, барое ки ту мардума хизмат кардагӣ, бовар ки шукуфтагӣ. Гап нест, аға, зинда бошӣ, гап нест. Раҳмат ба падар модар. Худо нигаҳбонад, таға, омин, гап нест. Раҳмат, бародар, раҳмат, додари. Худо нигаҳбон. Саломат бошӣ. Бобош, гап надорам. Ҳамун чира чӣ кардем имрӯз, сағрара кашидем, гирифтем, гуфтем: «Брат, амуҷа мести», гирифтем, бурдем. Ма айтан ҳамун хирсан шудам, бахидам. Ака, илтимос, пайваст кунед. Пайвастат намекунам, кал кали бобоҷон, пайвастат намекунам, ака, пайваст кунед, илтимос. Ака не, акаҷон бугӯ, акаҷон бинависо, гӯ, акаҷон, пайваст кун. Бемамо, бро. Хоб, бо бидро, ҳа. Майли, майли. Хоб, гап нест, Насимҷон. Хоб, 500 чанд нафара ба филм ки чӣ задестане, чӣ ном дорад, навя намуд мезанӣ ку. Алло. Салому алайкум, бобош. Ва алайкум ассалом, бародар, алайкум салом. Гап дар бораи чӣ рафтеста? Телеграму дуромам кунам, хеле вазъиятай рост дуромам. Боя да дорем, шеринар, боя. А, кай бой? Соат 12, шеринар. Э, субҳоналлоҳ. Соат 12, иншалло. Зинда бош, коро хубе охи? Алҳамдулилло, худоро шукр, мешава, раҳмат. Шумо хубен, тинҷин? Шукри Худо, мешава. Ман қариб як сахт мерам, бо имрӯз хай сас мерӣ. Бо чӣ масъалада? Кам-кам қайтар разбор мекунам, кам-кам, бо хай, бо имрӯз сас мерем. Гап нест, хоб, брат, гап нест, зинда бошед. Сас мерем, сас. Зинда бош, ака Лангарӣ. Хоб, гап нест, бародарҷон. Алло баракат, шернар, гап нест. Ва алайкум ассалом. Акаҷон, якумаш ки ман инҷа кал нестам, одама кал намегам, фаҳмидӣ? Кали. Кали бедандони. Ака, бедандон шо рост мегӯё. Бобоҷон якумаш кал нест. Дига бобоҷони причёска бугӯ. Дуюмаш ки, дӯстам, ҳамҷа гуфтам, я бисӯзунумад ҳамҷа. Бачаҳо, ассалому алайкум, бахши зиёд. Ҳам қиртовака гуфтам, қадим бародаро шудагим, я бисӯзунумад, дӯстам, ака, баъд бо биром. Биза, биза, очи шава. Хубе, Хеле ки бародаро, Аллоҳ насибат хайртон диҳад. Я дуо ту биҷа. Не, не, дӯстам, дар инҷа дуо нати, ки инҷа 1001 дӯсто ҳастанд. Я дуо ту биҷа. Не, не, дӯстам, Аллоҳ баракатат диҳад. Ба хотири Аллоҳ дӯстат медорам. Бисмиллоҳ. Хоб, бале, гап нест. Аллоҳ хайрат диҳад. Бачаҳо, хуб ҳастед, тенҷе? Худо нигаҳбон. Иншалло, дастгирӣ мекунем. Худо хайр диҳад, дӯстам. Мо қиртоқ охирам, бачаҳои азиз. Оштон шава, хоб, майли. Гап Ади нест. Гап нагум, бо ҳамҷа бигирам, монтаж кунам, бо парсиям бехуб бирам. Хоб, гап нест. Алайкум салом, алайкум салом. Ки шернар, чӣ хеле нумта фуромӯш кам, ба худо. Нумта фуромӯш кам. Ки куҷо шуди, бародар, чӣ гуфт? Бобои Лангари, 15 тоҷика қапидан Краснодар, 3 рӯз шид, спецприём дан. Шернар, чӣ кор кунем? Спецприёмо пури тоҷик шида ҳозир. Чӣ кор кунем, Шеринар? Чӣ кор кунем, Шеринар, на бугӯ. Наврӯз шоед, нашукрит шавед. Шеринар, чӣ кор кунем охе? Ассалому алайкум, брат. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом. Бобош, Насима дастгирӣ кард. Э, чӣ бане, Насима? Алҳамдулилло, Насима любое время. Насим шеринара, шеринар. Чӣ бане, конечно. Конечно, дастгирӣ мекунем, конечно, бародаро, конечно. Акай, бобоҷон, мӯи сар соз шида. Соза. Эфир се хата дига созед Лангари. А, ҳо, иншолло, ба амрои худо. Ҳо, ҳо, ҳоли бародаро, пока тишина ҳай. Бародаро, пока тишина ҳай. Ҳо, иншолло, сар мешавад. Чӣ бане? Не, оли. Оли сар нашида, бародаро, оли сар нашида. 26 январ бо як жияни тӯй дора. Тӯй дора. Ки барои ки 50 000 рублда победаша гирифту бош. Кӣ хеле карда барои 50 000? Лангари пайваст кун, бобоҷон. Бародаро, эфир дар WhatsApp, ина WhatsApp поён, WhatsApp поён да, WhatsApp да чӣ кенохи шербачаҳо. Ман намедонам хеле чӣ хеле пайвастон кунам. Шумо WhatsApp да бидоред, ман пайвастон кунам. Бародаро, телеграма поён даҳай, телеграма да бидроем, ки ҳозир бой сар мешава, иншолло, ба амри Худо, через телеграм медроем, сразу чиш мекунем, тамошо мекунем, шербачаҳо. Дар телеграма, яъне ки прямой эфир сар метиҳем. Тамом, гап нест, тамом, гап нест. Бародар, ҳамо, бародар, ҳамо айфонта подарка накардӣ. Ман че нар айфон надорам, ман Самсунг дорам, айфон надорам, бародар. Самсунг. Лангари, ҳамун пула надодӣ дига чӣ? Кадом пула, сағиро? Ҳеҷ ту нагӯ, соф ҳамҷа қарздор мегӯре, не? Дар чорне мондум. Не, ма чорне мондагӣ нестам. Телеграмара нигаҳ кунед, бародаро, инами телеграма, инами поён да, ина инами кабутак да бидуред, тамом, халос. Бародарое ки нав дуромен, шерӯ нар болои экран да ами ду бор ами хел бизанед, худаш лайк мешава. Шерӯ нар намешавад даромада. Чӣ ба намешава? Мешавад, мешава, бародарҷон, 100% мешавад. Инами нигаҳ ки ман ҳозир ҳаминҷа медурам, ишонтон метавонам. Чӣ ба намешавад? Ҳамин на самом деле ҳамаи ҳами ҷо, ҳама ҷо ҳами бои кира монда я. Та. Алейкум. Алейкум салом, ака, чӣ хеле, созӣ? Хубе, лангари, созтин, саломатиё хуб, ака? Алҳамдулилло, худоро шукр, меша, раҳмат. Шумо нағзи, хубе, нака, коро хуб, тинҷ? Меша, гашти майда майда. Коро тинҷан, саломатиё, янга ҷиёнома тинҷан? Алҳамдулилло, худоро шукр, бародарҷон, алҳамдулилло. Шумо хубе, нохи, коро хуб, тинҷ? Меша, худо ба шукр. Худо соз бошед, тинҷ А, бошед. ду бор Дамаш. Бо гуфтум, бо я бор бизанам, ку медрояне. О, иншолло, осон ай, ҳамун роҳша биёвем. О. Я ман яки через прямой нами чӣ қати дурумам, телеграм қати не, прямой ами эфир қат дурумаду. Ҳамун хеле, ҳамун чӣ хати медрои, рост меёвем. Ита як сурата ишон метавон, хеле аст? Ҳазор раҳмат. Инам ссылкай, инам ссылкае ки истодагиам, через спокойно медроӣ. Бале, 100%, бале. Шинохти, ака лангарӣ? Не, ба худо, торик ане ки ҷон. Не. Ба худо наш. Ӯ вақти тикток да Тигри ТикТок наистагӣ будам. Шукритон бишав, охи вақти ТикТок кай буд, ҳози кай, кадом вақт буд ТикТок, медони, кадом вақт буд? 2 сол пеш. Бародарҷоно, болои экран дар ду бор бизанен, шерои нар. Ҳамин ду бор бизан, худи шери нар лайк мешавад. Э, бачо, а бача, ба худо қасам, ай пушти ким киё шумо наход ки ита дашнома ахорат кунед дами тай комментария. Ба худо, ман ҳайрони ҳами баъзе шумо мешавам да, аз пушти ким киё медроен, якдигарита дашнома ахорат мекунед. Не, мардакои хуб, бачаи, дунё бесоҳиб нест. И дунё ай падари ман мондагӣ нест, и дунё ай модари ман мондагӣ нест, ё ки ай падару модари ту мондагӣ нест. Бача, ҷавоб мегӯӣ ту, душном ахорат накунен иха. Ҳа, бача, тавба кам, худо, ҳамин номусулмон, номусулмона тай комментарияш бидо, ранги ҳамин мо нестай. Ҳа, бача, ит ҳамин дашноми ҳақорат дорен, ай пишти ки, ай пишти ким киёе ки ӯ мардако линг болои линг оддих када хован, гашта гашта иста, парвои шумо надоранд. Шумо ит ита дашном ҳақорат дорен. А мардакои хуб, ҷавоб мегӯен дар чизотон. Соати 12 сар мешавад бой. Гуфти чиё ки ҳамура ждать дорум, ҳаму худо мегӯм, ҳами ранг ҳам дига боёш, ҳами якум дуюм раунда тегиз кунаде. Иншолло, ба амраи худо, иншолло. Ма ҳамин, иншолло, аввалаш худованд, аввалаш худованд ҳам якум раундша мегзаронад, дуюм раунд до конца намерава, иншолло. Акай Нурло даст боло мешава, дуюм раунд ман гарантӣ додагиам. Иншолло, ба амраи худо, иншолло. Гап нест. Нозмиддин, Низомиддин, зинда бошӣ, бародарҷон. О, Абдулло ном дора, Абдулло. Бугӯ ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Чо гӯ? Намедонӣ? Ассалому алайкум, лангари ҳамо. Салому алайкум, лангари, ман муддати 3 моҳ мешавад номрои шуморо. Ма ҳамин номро ма дар ми любой ҷо мегӯм, ҳамин эфирои дига ма нигаҳ кунед, дар эфиром ҳаст, дар ми любой ҷо ҳастам. Ина телеграмам да бидро, дар телеграмам бинависон, иншолло, ҷавоб метиҳам. Лангарчи, хеле созе, алҳамдулилло, худоро шукр. Шумо созен, хубен? Кали бобоҷон эфирта ҷазир мекуна. Дига бобоҷон надора ки эфирта ҷазир мекуна. Не, бо чишмаш накунанд. Тоҷикистон ба пеш, чӣ хел ҷавоб метун ку, бародарҷон? Алҳамдулилло, Назар, алҳамдулилло, бародар, алҳамдулилло. Шумо хубен, тинҷин? Эвай, бой сар шава, бародаро, ай любой ҷо метонед, Яндекс, любой ҷо метонед ки бизанед, буброраш любой ҷо. Акай Лангари, шери нари, имрӯз дар телеграмат голос кардам ку барои мошенник, илтимос, ягон совет бите. Алимуҳаммад, бародарҷон, ӯ бадбахт, имрӯз нигаҳ кардем, як ча дар чӣ бировардагиянд, дар телеграмаи Шаҳлои Гулхоҷа дидимш ки дар ҳамунҷо бировардагишанд. Ҳанами бадбахтам беҳад мошенники сахтай, беҳади бад, ами қири мардума додагиай. И касифи касофатама мурдумай гуфташа. Чанд боро гуфтумш ки бачай, худо тарс, бас ки аки. Хубиш дар чия, ки ҳами кадом вақте ки, Аллоҳ шоҳида, ки ҳами бачаҳоро ки қапидагиай, гирифтагиай, ма да бромагиан, ма гуфтагишам баргардондагиай. Агар пасай ма ки бо фан накарда бошад, дигароша медонам, ки 100% фан мекунад, 100%. Гоҳ мегӯяд дар Ӯзбекистонам, гоҳ мегӯяд дар Россияем, гоҳ дар Тоҷикистон. Ҳамин хел да, мақсад, фан мекуна, мегардад да. Яки ҳамин рӯз дидимаш, бироварда дар телеграмаи Шаҳлои Гулхоҷа. Пад беҳад мошенники сахти калнай. Ҳамчунон ранги ҳамун як тай дига ҳастай, бо Далер гуфтани одам, Далер. Суратош ҳаст мада, ҳама чизош ҳаст мада. И бадбахт ҳамин қатима занг мезад, гап мезад, ака, ака гуфта, ака, ака гуфта. Ҳамин хел ма, Аллоҳ шоҳида, ки аввал намедонистимаш, баъд фаҳмидем, ки пад ҳамин хел мошенники сахтай да. Қатима гап мезадаям, голеси мара мепартофтай, мардум да мегуфтай: «Нигаҳ кунед, мақсад, бобои Лангари қатима салому алейкумай». И ҳами регистрация мекардам, хел чиз мекарда, мегуфтай: «Қатима салому алейкай, мақсад, ма фан намекунам, ин акама Исус». Ҳамин хел гапҳо мегуфтай да, бародаро. Яъне ки баъдан сириш фошид, бародаро занг зад, гуфтанд. Ҳамчунон дар телеграмҳо, дар тай комментариҳо менависонанд, бисёр бадбахтҳо ҳастанд. Ҳамин хел бовар накунем, бародаро, ҳеҷ касам. Ҳамин касеро мехоҳем, ки сум битен, аввал як видеовызов зангш бизанен, як видеовызов зангш бизанед, бибиненш, ки кияй, чияй, бифаҳменаш, баъд майли, бародарҷоно, чӣ кунем. Бародаро, ягон кас агар дроманӣ боша, марҳамат, биёен телеграмада суҳбат кунем. Бародарое ки нав дромен, шерои нарам, болои экранда ду бор бизанед, худаш лайк мешава. Иншолло, ки бародаро бо бисёр мешаванд. Бародар, ҳамин мардум. Ва алайкум салом, бародар, ва алайкум салом, алайкум салом, шерои нари Кулоб, алайкум салом. Акай Лангар, дуо кун дар ҳаққи мо, иншолло, бародар. Салому алайкум, чихел. Салому алайкум, чихел ставка монем дар Нурулло Алиев Абдука Абдубакир? Бародарҷон, ман намедонам, ман ставка, ман хеле чизо, бародар, ман хеле чизо, бародарҷон, намондам. Соати 12, бародарҷоно, соати 12. Накун. Салому алайкум. Ғолиб, Аллои меҳрубон хору залилит куна, бадбахт, ба ҳамин душмонот, худозадаи касифи касофат. Соати, Алиҷон, соати 2, бародарҷон. Кали бобоҷона дар эфир қабул кунеста. Азиз, мумкин, иншолло, ба амри Худо, Рамазон дада, Худо хоҳад, иншолло. Абдулло, саломат бош, бародарҷон, зинда бош, ака. Лангари ку, ба Аллоҳ қасам хӯр, ки дар 2024 ягон каса фиреб накардай. Фиреб чӣ хел, бародарҷон, охир чӣ хел ма фиреб кунем ягон каса? Мисол, чӣ хеле фиреб кунем, бародар? Ина ту мара бугуда, ма бугум, ки мисол чӣ хеле фиреб накардам. Бародарҷон, чӣ хел фиреб, нафаҳмидам. Чӣ хели фиреб мегӯӣ, ки фиреб накарда? Чӣ хел фиреб, бародарҷон? Мисол, чӣ хели фиреб, ман нафаҳмидам. Мисол, чӣ хели фиреб, бародарҷон? Метавонем гуфта, бародар? Иҷо шудем? Так. Чӣ хели фиреб, бародар? Бобош Москва. Оли, бародар, маълум неста, оли маълум нест. Соат 12, бародарҷон. Бой соат 12, бародарҷон. Ҳамин нависагиҳои мо рафтеста ё ки не, кур шудай? Баъзан вақт меяд, баъзан вақт намеяд, бародаро. Баъзан вақт менависонед, баъзан вақт меояд, баъзан вақт намеяд. Бобош, ба худо, шери наре. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошед. Зинда бошем, бародаро, зинда бошем. Салому алайкум, обои Лангари. Ва алайкум салом, бародар. Ва алайкум салом. Алайкум салом, бародар. Алайкум салом, алайкум салом, бародар. Э, бобои Лангари, сӯзӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, ака. Шумо хубен, тинҷен? Алҳамдулиллоҳ. Бешар аҳмад, бародар, ман як хабар расонам гуфтум амирӯз. Бугӯ, ака. Короче, дар Биголаев узбако амирӯз як апара, короче, ҳаминҷа фиреб кардам дар 30 000. Касе Биголаев намедонам, бисёри бачаҳои тоҷикоя фиреб кардистанд. Короче, эҳсон меган, ранги садақа ба узбакӣ гуфтестанд. Ҳаминҷа касе мега 5000 партои, 50 000, 3000 боло буро, мебура боло. Да дар Телеграм чекҳои хеле фальшивый месохтиян, нишон медиҳад, ки ина ман тида перевод кардум. Амрӯз як апа ҳамҷа да гиря дора, дар Люберси бидем, 30 000 мега, золотой корона қарз гирифтум, мега, перевод ш кардум, мара гирифтам, блок кардану чёрный кардан, короче. Ҳами, бародарҷон, як каса намешиносад, намедонад, барои чӣ мепартоянаш? Бо парто амрӯз дур омадум, ман Биголаев рафтум, бес дур омадум, скачать кардум, дур омадум, се чор та ҳастанд. Амрӯз яки ҳамун ному фамилията гав мезани, номер телефонта дар карта дидам, мега перевод а нишон метиҳанд, действительно, яки ҳамаш фальшивый я. Як соат қади ждать кардем, ягонтун нагузашт. Паато мошенник ан охи, худо задо. Бо як бачаи дигар тоҷикам дар раҳ рафтеса буд, гирифт, прямой эфир да нишон дод, 10 000 перевод кард, гуфт 100 000 мегузаронум. И қаждар гаждар, гуфт ака, сумкани, сумкани гирифт, вая сразу блок. Ҳами пула мегузарони, сразу блок мекардиам. И бечора зана худаш дая магазин гирифта перевод карда. Медонам. Ҳамана кадом бародаро мешинанд ҳамунҷа, дурӯғай. Бисёр ҳам бадбахто фанду фиреб мекунанд, рост мегӯӣ, медонам. Дуруст, ман имрӯз дақиқа вақт намедонистам, Биголаф имрӯз хачат кардам, дур омадум, як ду соат тамошо кардам. На самом деле ҳамин одамо бисёрам, тоҷико, бародару хоҳарам, 10 000, 15 000, бо ихе ҳазор, 2000 не. Э, биё, гап назанем. Дига созяка, саломатиёт созай? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо назин, хубен? Ака, дар эфирот якум бора неки, ҳамун вақте ки дар ёд бошад, дастурёка кор мекарди, брусчатка, брусчатка мезиги, ай ҳамунҷа тамошо мекардам. О, да чи, а Дмитров? О, неки эфири якум буромадам, ай ҳамун вақти брусчатка мезади, стройка дахи кор мекарди ку, ай ҳамунҷа подписаться кардам, тамошо мекардам. Зинда бош, бародарҷон, зинда бош. О, накунанд, ман бисёр мегӯям, накунанд, фарқ мекунанд, хай, бовар намекунанд, гӯш намекунанд. Касе мешина, просто ман гуфт, ман амирӯз дидам, ман апара дидум, раҳм омад, бечора гиря дорад дар пеши магазин, мегам хеле кардам. Ҳамин Далер официала бобои Лангари гап мезанам дар эфириш, ки шутоби ки одамо ҳамҷа мешинанд, фреба. Фреб накна. Шамсуддин бародарҷон, нигаҳ ки чӣ фреб карда, шери Алло. Ман намедонам, чӣ масъала рахлат гуфтеца, бародарҷон. Масъалаи конкурсаш бошад, чӣ масъалаи конкурсша мегӯй, бародар? Ма, Алло шоҳида, бародар, ман тамошо намекунам конкурсо. Бобо, эфир 12 Москва да. Овоза наёмеса, шернар. Мегум, бой дар 12 Москва мешава. О, 12 шаб, ҳо, 12, ҳо. Вале, ака, Алло нигаҳбон, ҳамара дуо, салом. Гап нест, бародарҷон, зинда бошед, гап нест, алло баракат, брат. Гап нест, саломат бошед. Хоб, ака, гап нест, зинда бошед. Боя якҷо биёбем, бош. Ҳозир шерои нар, оли барвақттарай, чӣ шавай, шоло мегем то. Ассалому алайкум, бобои Лангари. Ва алайкум салом, бародар, ва алайкум ассалом. Салом, бобои Лангари, ва алайкум ассалом. Аммо дизда ёфтен, ҷавоб те. Ҳо, шонем, шонем си, бародар. Ҳо, бародарҷон, ёфтем шумо. Рост мега, ҳаромхӯрай Далер. Далер мардума фан. Охир, бародарҷон, инамиҷа телеграмаи ма ҳай, ина. Инамиҷа телеграмаи ма ҳай. Инами торда бобро, бародарҷон. Ман инамиҷа зангш мезанам, хатиш гап занем, хеле гап за хатиш. Чӣ хел фан мекунем? Ман намедонам, бародарҷон, шумо менависонед, ки фан ҳаромхӯр. Ман дигар намедонам. Ман намедонам, чӣ бугум, бародарҷон. Папак бугум, ки ман чӣ гуфтан, ма бидонам. Чӣ масъала бидонам, бифаҳмам, ма бугум. Алайкум салом, бародарҷон, алайкум салом. Бахшиш, ака, камера нишон дода наметавонам. Худма як масъала да гап заданӣ будам, ака. Э, туғра, шерина, гап за, брат. Ҳаминҷа як где-то як чанд моҳ пеш буд, як видеотон да мақсад як духтарак да прямой эфир буд, сум ҷамъ карден, гулакҳоша бояд роҳӣ мекарден, чизиша бояд равон мекарден Тоҷикистон. Хоб. Ана ҳамун кас, ака, мехоҳам, ки қадитон отдельно дар ҳамин масъала гап занем. Ӯ одаме, ки шумо ҷамъш карден, як одами бераҳар, факт, далел дорум, ака, мақсад. Ҳамун Кадомаш, бародарҷон? Ҳамин номре, ки гулак дошта чандта, ҳамун наворша метавонам, ссылка ша, мисол, ягон ватсаптон боша, ягон читон боша, навори эме где-то чанд қа пешина буд. Факт, далел дорам, ки ҳамун номрое, ки мисол дар ҳамун трансляция, мисол, монден, мардум сум партофт дар ҳамун одам, ака, ҳамун одама дар як сайте, ки мақсад корҳои фаҳшу фоҳиша заниматься мекунад, ҳамун ҷа да мондагӣ ҳамин номерша, ака. Ҳамун номре, ки мардум сум партофт, ҳамун номре, ки мисол мардум ҳамун одам дар хайр гуфта партофт, ҳамин одам дамхелӣ раҳай. Агар хоҳӣ, дар борааш маълумот метавонам отдельно, ака, ҳамун одама. Не, кияю, бародарҷон? Ин ҳаминҷа як чанд видео пешед, намедонам, ҷоз ягон телефони дигар дошта бошӣ, ака, бидро ишонат метавон. Ҳозам хел листать кардам я ютуби ва телефони дигари, ҳозам ҷо ишонат метавон. Агар телефони дигарит қати ютуби худат бидро, ака, видеота ишон метавон, ҷози мегӯяд, кадом видео буд, рости гап. Тумара бизам, духтаракай куҷо буд? Ба худо, Ӯзбекистон гуфт, куҷо гуфт, худо дурӯғ гум накунад. Ҳамунҷа бо билетчам гирифтеса будем, дар прямой эфир гуфтем, билета як билет фурӯшда занг задем, билета нархоша дидеса буд примерно. Нигаҳ ки, бародарҷон, масъалаи духтараки ӯзбекистонӣ мегӯй, ҳамин масъаларо биё бикунем, гап назанем, бародарҷон, ба хотире ки ҳамин масъала буд, ҳамин хел разговор буд, мо ҳаминҷа хестем, одам рӯй кем, бародар. Одам рӯй кем, амра. То есть ки дар ин масъала уже в курсе ҳастем, правильно? Ма, бародарҷон, в курсе. Мо ба хонаша одам рӯй кем, ҳаминҷа панҷ шаш бародар хес рафт. Ҳамура действительно дидан дар ҳамунҷа, ки ҳамун хеле бо ҳатто продукташ харидан бурдан. Алло баракатшон там, шерои нар ҳатто харидан бурданшон. О, дар унҷа гап задан, ҳамун хеле не, ки ҳамун бечорара рафтан, ба ҳамунҷара рафтан. Ҳамун бечора худаш гуфт, ки хай, ман бошум, гуфт, ман мегӯм, ки ҳастам, не ки туҳмат мекунанд дар ҳаққам. Ҳамун хел гап гуфт бечора, бо тоҷикира камкам медонад, Самарканд будааст, ҳам хеле не ки рафтан ҳамунҷа, ба ҳамун хона гуфтанд. Ӯе ки мисол, ака, номроша мондагӣ, хушрӯ тоҷикиро медона, даже метавонам ки съёмкаш кунам. Мақсад, ҳамон одам аку, ман мақсад гапсо метавонам ки записш кунам, партомат, ака, овозоша, овозои ҳамро ба овозои ӯ муқоиса ка, ака. Хоб, бародар, ман инам телеграма диди, инам телеграмда партош мешавад. Майли, гап нест, паноҳ ба Худо, ака. Хоб, шеринар, гап нест. Хоб, так, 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 додарҷон, че, додарҷоно, бачаҷоно, дар додарҷоно, бачаҷоно, илтимос, ман як модари азобдида, акаю додар надорам. Бачам дар хизмати ватан, ягон хайрхоҳ бошад, ақаллан дорувома гира, аз барои Аллоҳ. Анна, Анна, Анна апаҷон, намедонам, мегӯӣ, ки ягон одами хайрхоҳ бошад, ки дорувома бигирам. Дорувои чанд сум мешавад? Ихда дар ҷое ки ту дар интернет шиштагӣ, дар интернет шиштагӣ, ки доруво бигира, чӣ хел бифаҳмем, апаку? Чӣ хеле ку, як бинавис ку, як бифаҳмем. Ассалому алайкум, мардуми тоҷик. Ва алайкум ассалом. Ангари фақат ба пеш, газабҷо. Зинда бошед, шероина, зинда бошед, гап нест. Алло баракатон да. Ришм давида, бародаро, ришм, ришм баланд шид. Ҳамин ришма мегум, дига ҳамин қамонумш беса, чӣ мегӯем? Мегум, ҳамин қамонумш беса, дига дорозаш накунам. Дизда ёфт шонем си бача, ҳози гуфтум, ҳамин гапа бо мегӯина. Ёфтум ку, бародарҷон, гуфтум ку, ёфтемаш. Чела ҳамин қамонумаш? Муҳаммад, Муҳаммад Каримов, бародарҷон, худ биё, ти ягон ном таалиш ки, ҳадди ақал ном таалиш ки, баъд бидро провокатсионе бинависон дар ти садқа. Муҳаммад, номат Муҳаммад, е бародарҷон, Муҳаммад, Муҳаммад Каримов, биё, ном таалиш ки, бародарҷон, ном таалиш ки, бидро душмоно мекунӣ, чизе намегӯем, бугума, бача. Ҳадди ақал ман ин хел наметавонамад ягон гап гуфта, ҳадди ақал ба дилам бугумад ягон гап. Ҳар гоҳе ки ман номта мехонам, Аллоҳ шоҳиде, ки виҷдонам, ҳамин совестам позволять намекунад, ки тра ягон гап бугум. Ном таалиш ки, бародарҷон, ҳар чизе ки мегӯй, бугу, ба Аллоҳ қасам, ҳар чизе ки мегӯй, бугу. Просто ман ҳадди ақал ман ҳамин ба дилам бугумад, иҷа ки нагумад, ба дилам бугумад. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳазрат, нағз, хуби, саломатӣ, хуб, тинҷ? Мешава, акаҷон, саломатӣ хуб, ака, насрина хуб, ака, хонагиҳо хуб? Алҳамдулиллоҳ, меша, раҳмат. Шумо хубен? Охир кор боро хуба, тинҷа? Алҳамдулиллоҳ, ака, шукрона Аллоҳи меҳрубон. Зинда бош, Аллоҳ баракат. Бадбахт мара дро бояд душмон карда, мегӯм, ки хай, ҳамин номта алиш ки, номта Муҳаммад мондагӣ, о хай, ман ба ҳамин хеле рӯйрост ҳичи натонистам гуфта, ба дилам ягон гап бугӯ, мега, ки ту мунофиқӣ. Ӯ бадбахта иҷозат будай, ман иҷозат набудастай. Ношукрит бишавад. Разный, разный намуд психология да, мақсад, ака, барои ҳар як одамеро изучать кардан бояд ки асабат хаста мешава, ака. Рост мегӯ, ма аҳамиятшон метум, аҳамиятшон метум, шеринарам нигаҳ мекунем. Як хелеш номаш Муҳаммад, як хелеш номаш мана Абдулло, Абубакр, ам хеле бо ҳам тариё медоранд, душном ахурат мекунанд. Хай, мегӯм, таваккалтон ба Худо. Мегӯм, ака, имрӯз бои бародар Нурулло Алиев ай, Аллоҳ қуввату дармонаш бита, падару модарша сабру ҷамъ бита, баъд ҳамаи бародарое ки Парвардигор ҳамон қадар энергиямона зиёда бигардона, барои бародари мо ғалаба насиб шавад. Омин, иншолло, иншолло. О, амурам аме ждать кесе ки мегем, ам як тамошош кунем, Алло баракат шта. Беҳад сағира хоксор айда, ман беҳад эҳтиромаш мекунам. Машаалло, бачаки хоксор ай, ака, ҳами ахирон видеои Таиландша тамошо. Хоксор ай, беҳад бачаки хоксор ай. Ака, яду вақт дар ҳами аудиторияи Ютуб дар мошини сусум нашоти абзори мошин мепартофтию кор боро ҳаста, як кавлям, иншаалло. Ой, бо бародарҷон, о, ҳаста. Биё, биё, хурдӣ, о, ҳаста. Бача, биё, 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 биё. Не, не, ҷӯс, ҷӯс, ҷӯс. Э, ака, мо поён дар рости гап привязить кардагия номерои ватсаптон, аку, ҳамира ман успеть накардам скриншот кунам. Гуфтум, ҳами номерои ватсаптона бигирем, як моменти хеле бекоритон да, як момент гуфтум, хеле занг бизанам личка, гуфтум, хеле суҳбат кунем, гуфтум, ака, оиди кор, ай мақсад. Гап нест. Иншаалло. Гап нест, теле нависонда. Ова, кама телеграмтонам дорум, ака, мақсад, да ҳар ди номером ман ҳам телеграмта ҳам. Инам поёнда кабутар телеграм ҳаст, о, телеграм да будро бинависон, ман иншолло ба амри Худо чӣ мекунам, қабул мекунам, ҷа номери ватсап ман мепартонам. Ҷазакалло хайран. Мақсади гап, ака, ана гуфтум, ки нашоти ҳамин кор бори абзори ҳамин мошина будаги хати, гуфтум, ака, як камтарак суҳбат кунем, моро нашоти ҳамин съёмка карданаш оиди ба студияш қати, ака, бигем, ҳамин возможностьа дорем, ака, и то же самое ай дигар маркетплейсҳоеро ки тайёр мекунанд ё ки барои абзорҳои видеои даъвито мондананд дар интернет-магазино, ҳам арзонтар, ҳам качествоаш соз, акаво, бо ай нархе ки дар ҳамун дурун, ака, тайёр мекунанд дар студия, ака, ай ҳамун дам арзонтарай. Ай варианте ки дар бораи мошин мондаистам, ака, и вариант тамоман ройгон, ака. Мақсад, ҳамо одамоеро ки абзори авитошон, ака, суратшона мерем, мегирем, снимать мекунем, без сумаи ройгон, ака, ягон сум снимать карда намешава, ака, ҳамун суратҳоша мегирем и бо мисол фаҳмоишҳои дигар дора, уро, ака, иншаалло, гап занем паси парда, иншаалло, мефаҳмем, ака, бар шояд. Иншолло, гап нест, бародар, гап нест. Иншолло, гап нест, бародарҷон, гап нест. Мара бинависонам, ман ҳатман ҷавоб метам, иншолло, гап нест, брат. Не, ничего, ака, хириди духтарча, иншалло, хусуча. Бача. Куя бардориш, ака. Ай, беҷа. Биши, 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 биши. Чанд қайна ҳай? Сеюм моҳша, ака, 25-уми октябр, ака. Хог хоб надора. Айма хог як моҳ, як солу, як солу 4 моҳа шудем хеле. Нинила дидӣ? Нинила дидӣ? Нинила дидӣ? Нинила бини, нинила бин. Нинила бин, дидӣ нинила? Нинила бин. Салом алейкум. Салом, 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 салом. Ҳа, иншолло, чӣ ки, бародарҷон, чӣ бане, гап нест, менависоне. Биги, чӣ биги, чочакта биги, чочакта. Ака. Чӣ ки, иншолло, ба амри Худо шояд нест. Телеграма да, акаҷон, ага неменависим, илтимос, ака. Телеграм да чӣ ки, иншолло, ҳалш мекунем, гап нест, брат. Мегӯм ки, ака, медонам, серкори масъалата 100% мефаҳмам, ягон соаташ да ҷудо кунӣ, ака, иншоалло, я суҳбат кунем. Ту бинавис, иншолло, ба амри Худо, гап нест. Чӣ бане, брат, гап нест. Бақаполи ҷӯш, бақаполи ҷӯш. Ту мара бинавис, иншолло, ба амри Худо чӣ мекунем. Ассалому алайкум. Хоб, ака, гап нест. Ва алайкум ассалом. Хоб, Худо нигаҳбон бошад. Хоб, брат, гап нест, майли. Ҷӯша, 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 бача, чочак та бигир, чочак та, уна чочак, чочак та. Дидиш? На. Насӯзӣ, насӯзӣ, насӯзӣ. Мисли. Так, салому алайкум, бобои Лангари. Чӣ чӣ хел аст? Алҳамдулилло, бародарҷон Мирзоалӣ Ҳусейн, алҳамдулилло, шумо хубед, теҷин? Салому алайкум. Ҳами чилиша дарби чой зада истая. Телеграма чӣ хел гирем, ака? Ина, бародарҷон, телеграма поён дар ҳами кабутак, ки дар телеграма икам сухтӣ. Ҳами чой дар пеши мондагим, ҳами дави даю, ҳами чой гуфтезе. Дави даю чилиша дар чой зада истая, сухта истая. Ака, бо Нурулло Алиев сар мешава ба вақти Тоҷикистон? Соат 10 ба вақти Тоҷикистон, соат 10, бародарҷон. Ҳамин хизматоша ба назар гирем. Беқадар баъдам гапҳои безеб нагӯед. Лично ман занам ба номи ба ном намегарда, хеле. Э, аҳамият натиҳ, апа, ака, гами хела ҳеҷ кор намекуна, апа. Парвардигор, Парвардигор дузах дора, баъд Парвардигор биҳишт дора. Ҳамаи мо биҳишт бирем, дузах кӣ мерава? Ба ҳамон хотир ҳеҷ кор намекунам, мон душманом кардан бигирам. Ҳеҷ гап надора. Бо биём дарта ҳуй кунам, на бира. Ака, салом. Шерунар. Э, Шерунар, биёед, бидурен, чи телеграма бидуроен. Телеграма да ишоро ба амраи Худо, худаш як соати дига монд. Телеграма да эфир сар метиҳем, насиб боша. Инами поён, поён. Телеграма да ишоро ба амраи Худо эфир сар метиҳем, бародарҷоно. Ана ай телеграма тамошо мекунем. Чӣ гуфтен, шербачаҳо? Соати, бародари азиз, соати так. Бобош, чанд фарзанд дорӣ? Як дунё, алҳамдулилло, бародар. Ангари шеринари. Саломат бош, бародарҷон, ҷавоб те бобош. Так, бародаро, короче, нигаҳ кунед, дар телеграма бидроен, шерои иншолло ба амрои худо дар чӣ мекунем, иншолло ба амрои худо ауҷа чӣ мекунем, мебинем. Бадбахта чор мекунем, рава гум шава бадбахт. Хоб, бародарон, худо нигаҳбонтон боша. Ҳамин хел кунем, худо нигаҳбонтон боша. Телеграма на телеграма поён да ҳар чиз кунен, иншолло ки ҳозир аюҷа медорем. Худо нигаҳбонтон, широинат.